дирӯз як видеонавор кардем оиди ҷанги Афғонистону Покистон. Хоб гуфтем ки намедонем чӣ гапи хабар аст дар он ҷо. Дар ҳамин саҳифаҳои иҷтимоӣ хеле зиёд ҳаст видеонаворҳое ки якдигарашона паррондаистанд. Хулоса ҷанги сахт рафтааст ва дар марзҳои Афғонистону Покистон ҳамин видеонаворҳоя гирифта мондаистанд ки парчама дар ҷо задааст, чиз кардааст. Хоб як маълумот гирифтему, боз суол додем ки хоб чӣ гапи хабар аст, ки оиди чӣ медонад ва чӣ сабаб аст. Ва хоб ҳар гуна одамо ҳар хел каме нависанд, аммо якчандта одамо якчандта зиёд аз ҳамин Тоҷикистон ба фикрам пайдо шуданд. Мегӯянд ки ҳамин ту кордор наша, ҳамин Афғонистону Покистон кордор наша, кори худшона мекишанд, чӣ кори мекунанд, кори ва ё аст, кордор наша. Бо як хело навистанд ки ту чӣ кор дорӣ, дахдор мешавӣ. Дар кор нестанд ба мо маълумоти ва ё. Бо як хело навистанд ки ана чиз мегӯянд. Хулоса ҳар гуна комментарие ки гуфтанд ки ҳамин кордор наша, ана маълумоти ӯ мода дар кор нест, ана худшон ҳамин ҳастанд, вай ҳастанд, ин ҳастанд, он ҳастанд. Ва бо комментариё буданд ки албатта ки гуфтанд, қайд карданд ки албатта ки мо ба онҳо сулҳ мехоҳем, ана як хубӣ мехоҳем. Лекин ҳамин дигар одамое ки нами бисёр комментария навистанд ки кордор наша, онҳо ба мо дахдор нестанд, ана онҳо чӣ коре кунанд кардан гиранд ва ғайра ғайра ғайра. Як бесаводии худро, бемантиқии худро ва калаи хоми худро нишон доданд ва ин одамо ба ғайр аз хӯрдан хӯрафтан бовар кунед чизе намедонанд. Нияти як каме ҷаҳоншиносӣ, ҷаҳонбинӣ, маълумотгирӣ, забондонӣ ягон чизе надоранд. Ҳамин фақат хӯрам, хоравам, ин ҳамин кор равам, хона биём, кор равам, хона биём. Оиди маълумоти дунёвӣ ягон маълумоти дар кор нест. Мисли ҳамин як баррай ҳастанд ку, баррай мебарад чӯпон, як мехӯронад шона, мебирад хоб мебарад, мебарад хоб мебарад. Хеле фаҳмидед, ягон фоидааш нест ба ғайр аз ҳамин хӯрдану хӯрафтан. Ва бибинед чӣ мегӯяд як устод Саъдӣ. Мегӯяд бани одам аъзои якдигаранд. Бани одам аъзои якдигаранд, ки зи офариниш зи як гавҳаранд. Чӯ узв ба дард орад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Чӣ узве ба дард орад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Ту ҳамон ки комментариё менависанд, ту ки аз меҳнати дигарон беғамӣ, нашояд ниҳанд ки номад одамӣ. Дар вақте ки як давлати ҳамсоякишвар, ҳамин Афғонистон масалан, сулҳ бошад, ободӣ бошад, озодӣ бошад, иқтисодиёти хуб бошад, маорифи хуб бошад, ҳама ҷаҳата беҳтарин давлат бошад, тамоми давлатҳои ҳамсоякишвар аз ин бурд мекунанд, яъне фоидашон мерасад. Яъне инҳо ана корбарӣ мекунанд, дӯстӣ мекунанд, чӣ иқтисодӣ, чӣ маорифӣ, чӣ дигар ҳама чӣ гунаҳо сознишномо мебанданд ки мо ҳамкорӣ кунем ва ғайра, ва фоидаи якдигар мерасад, фаҳмидед. Аммо кай ки дар як давлати ҳамсоякишвар як ҷанг аст, нооромӣ ҳаст, сулҳ нест, иқтисодиёти бад аст ва дигар чиз, албатта ки зарараш ба дигар ҳамсоякишварҳоям мерасад. Мо Тоҷикистон яке аз марзҳои бузургтарин бо Афғонистон дорем. Ин ҳамсоякишвар аст. Мо хоҳони он ҳастем ки ҳамсоякишварҳои мо иқтисоди беҳтарин дошта бошанд, сулҳу амнияти беҳтарин дошта бошанд, озодии беҳтарин дошта бошанд. Онҳо ки бурд кунанд, мо онҳоям бурд мекунем. Аммо медуранд, мегӯянд ки не, и гапҳоя наза, мон чӣ коре ки хоҳанд мекунанд, кардан гиранд. О бародар, ҳамин як калатуна гирон кунед, ҳамин як ҷанг мешавад дар ягон давлат, муҳоҷиро масалан хеле зиёд мешаванд. Фарқе надорад кадом давлатҳои дунё, аммо муҳоҷиро хеле бисёр мешаванд. ин нишонаи бадбахтист, бадбахтаи минтақа ҳаст, фаҳмидед. Ва бибинед Аврупо масалан, дар Аврупо ҷанг нест, марзҳо кушода ҳастанд, мардум озодона и тараф у тараф меравад, кору фаъолияти тамоми мардум озод аст.
ҳамин аст сулҳу амният. аммо агар ки ҷанг бошад дар як кишвари ҳамон аврупоӣ, тамоми кишварҳои гирди атроф мебанданд марсуша. Барои чӣ? Намемонанд ки ҳамун касалӣ ба дигар давлатҳо гузарад. мефаҳмед? Ва мо албатта ки ман худамро мегӯям, аммо даъват мекунам дигароно ки мо каме бояд хабардор шавем оиди ҳамсоя кишварҳо. ҳамзабон ҳастанд Афғонистон. ҳамзабон, ҳаммиллат ҳам ҳастанд, ҳамдин ҳам ҳастанд. Мо бояд каме маълумоти онҳоям бояд дошта бошем. ин хуб аст. ва бибинед, ин қадар оиди ғаза гап мезанем. ҳамин одамо ғаза гап мезананд. охи ҳамин Афғонистонам а як тараф гирем мисли ҳамун ғаза аст. албатта ки дар онҷо насткишӣ нест дар Афғонистон, лекин ман чӣ гуфтестам? Яъне як нооромӣ ҳаст то ҳол. кошки обод мешид, кошки сулҳу амният мешид ки тамоми мардуми Афғонистон дар Афғонистон зиндагӣ кунанд, иқтисодиёти беҳтарин шавад, ягон на Амрико, на дигар давлатҳо, на Покистон як зарраи зараршон нарасад. Фақат ҳамин фоидашон расад. ва мо бояд оиди ин маълумот дор шавем. фаҳмидед? Мо бояд шиносем ки аст. ба ҳар ҳол зиндаву сарбаланд бошед. камтар ақли хоматонро гирон кунед. Ассалому алайкум.